ҳамватанони муҳтарам, марҳамат намоед ба барномаи мо чашмаи умед. ин барнома, аз номи барнома мумкин ки шумо уже дарк кардед я хулоса кардед. Чашмаи умед ин барнома ба ҳамон мақсаде тайёр шудагӣ аст ки ба ҳамон мақсаде пайдо шудагӣ аст ки барои ҳамон шахсоне ки умеди оянда доранд, умеди мехоҳанд ки зиндагии худашонро дар оянда беҳбудӣ кунанд, шахсияти худашонро созанд, ба ҳамон одамое ки мехоҳанд ки ба ҳамон мақсади ояндашон як умед бахшанд, як боварӣ дошта бошанд. ин барнома барои ҳамон инсонҳо ҳаст, барои он инсоне ки боварӣ доранд ки аз рӯзи азал, аз рӯзе ки худованд ба ваё ҷон додагӣ ҳаст, ҳамин гӯем рӯзе ки ҳамон фариштае ки мебиёд дар батни модар тақдира менависаду ҷон медиҳад, ҳамон вақт ҳунара медиҳад. Вақте ки дар як вақт хондагӣ будам ки дар кадом китобҳои ҳамин илмӣ ки гуфтагӣ буданд ки вақте ки 4 моҳа мешавад кӯдак, вақте ки агар бинед занҳо ҳис мекунад ҷунбидани кӯдака, ҳамон вақте ки ҷона метиҳад Парвардигор, дар ҳамон муддат 4 чиза инсон ба медиҳад. Якумин чизе ки инсон ба медодааст, ин умри инсон, чанд сол одам умр мебинад. Ана дуюмин чизе ки медодааст, менависидааст ризқи одама, ки ризқи ин одам ҳаме қадар, барое ки ҳамон ризқаш бошад ки ҳаме қадар ҳамон соле ки умраш бинависаги ҳамон сола вай зиндагӣ кардан тавонад. Сеюмин чизе ки будааст ҳунар, ҳамон ҳунаре ки ҳамон истеъдодо ки ҳамон ҳунару истеъдода зиёд карда, гӯем мукаммал карда, тараққӣ дода, ҳисоби ҳамин ҳунар ҳамин инсон ризқаша ёфта гирад. барое ки ҳамон ризқаша ёфта гирад, ин ҳунар сабабгорай. Ба чорум бошад, хушбахт мешавад ёни фарзанддор мешавад ёни ман ин фарзанд. чунки фарзанда шумо дастинохатӣ кардан наметавонед ку. Анако нигоҳ кунед. Барои ҳамон ҳамин 4 чиза Парвардигор аз рӯзи азал ба ману шумо додагӣ аст. Барое ки аз рӯзи азал додагӣ бошад, анакун ин чиз аз рӯи китоби илмҳои динию дунёе ки ман омӯхта дидам, ҳамчун равоншинос дигар паҳлӯи ина ки ман омӯхтам, ман фаҳмидам ки дар илми равоншиносӣ ба мо мегӯяд ки дар ҳар як одам 204 ҳунар аст. ҳамин инсоният ба 204 ҳунар аст. ҳамин ҳунарро якта шини шумо аст. якте ҳамин худованд шумо ба беҳтар додагӣ, зиёдтар додагӣ. ҳамин ҳунар шумо ба ҳаст ар рӯзи азал, ар рӯзе ки шумо худованд офарид. ҳозир шумо дунё ба набаромад, таваллуд нашудед ҳозир. не ки дар ҳамон батни модар уже ҳамин ҳунара шумо худованд додагӣ, барое ки ҳамон ризқа ба сабаби ҳамин ҳунар меёбед. ана кун. ана инсон бояд ки ҳамин ҳунараша тараққӣ дода, ҳунараша пеш бурда, зиндагиша созад. сабабе ки баъзе одамо бисёр илм дорад, бисёр гӯем чӣ гум ҳунарманд аст, не ки муваффақ нест дар зиндагӣ. сабаби асосиш ҳамин аст ки ҳунари худованд додагиа мардум истифода намекунад. вақте ки шумо доимо мебинед ки як кас муваффақ аст, мошинфурӯшӣ карда муваффақ шудааст, ё ки як кас хонасозӣ карда муваффақ шудааст, ё ки як кас савдогарӣ карда муваффақ шудааст, ё ки як кас чӣ гум ситавои маркетинг заниматсия карда муваффақ шудааст, ё ки як кас сухафрукти бурда фурӯхта вай шудааст, муваффақ шудааст, ё либосфоре фурӯхта истост, як кас обфурӯшӣ кардан аст. То есть вақте ки ману шумо мебинем ки дигар одамо ҳамин ягон коре ба банд шуда муваффақ шудагӣ ҳастанд, бисёр вақт мо мебинем ки одамо ҳамона мехоҳанд ки копировать кунанд. вақте ки шумо ваё копировать кардан мегиред, ҳунаре шумо ба худованд додагӣ тамоман дигар ку. ана ҳамон истеъдоду ҳунаре ки худованд шумо додагие ки шумо бояд ва тараққӣ кунеду ба сабаби ҳамон ҳунар хизмати мардума кунед, хизмати худоя кунед, ҳамон ҳунар тараққӣ нокарда мемонад. барои ҳамон бисёр одамо муваффақ шудан наметавонад. доно ҳасту, не ки муваффақ нест. сабаби асосиш ҳамин ки дигарҳоя копировать карда мегардад. агар ки шумо хоҳед ки дар ҳақиқат муваффақ шавед, якум шумо бояд бовар кунед ки ар рӯзи азал худованд ба шумо истеъдоди ба қувват додагӣ аст. аз рӯзи азал
худатона дигарро хати муқоиса накунед. Нагӯед ки мана ин вай доно будааст, мана ин вай тавоно. вақте ки шумо худо одамои тавонои муваффақати муқоиса мекунед, подсознательно шумо ҳис мекунед ки худе ки ваё муваффақтар нисбати шумо бошед оҷизед. барои ҳамн шумо ягон ва худатона дигарро хати муқоиса накунед. шумо якумин коре ки бояд кунед, худатонро бовар кунед ки худатонро бовар кунонед ки аз рӯзи азал парвардигор шуморо истеъдода додагӣ аст. анакун ҳамон истеъдода худатонро ёбед. кори якуме ки шумо бояд кунед, аввал ҳамон истеъдода худатонро ёбед. чӣ хел шумо ҳава ёфта метавонед? аз куҷо шумо метавонед фаҳмидан ки ҳамин истеъдоди ман худодод аст? шумо аз куҷо метавонед фаҳмидан ки ҳамин истеъдоди ман ҳамон истеъдоде ки агар ҳамин истифода кунам зиндагим беҳтар мешавад? ман якчанд нишондодаша мегӯям, шумо диққат карда гӯш кунед. якум, дар дили шумо меҳри ҳавай ҳаст. дар дили шумо меҳри ҳавай ҳаст. мана нигоҳ кунед, баъзе одамон бинед, баъзе одам хурсанд аст вақте ки ҳамин хона ремонт мекунад ё ки хона мепӯшад, як кас дигар хурсанд аст вақте ки картинка рисоват мекунад, як кас хурсанд аст вақте ки шеърхонӣ мекунад, як кас хурсанд аст вақте ки ягон чи истеъдод мекунад, як чи гӯем либосдӯзӣ мекунад, ё ки ягон маҳсулот мебарорад, ё ки бизнес мекунад. якумин чизе ки ҳаст, шумо ҳис мекунед ки ҳамин истеъдоди худододагӣ ҳаст, ҳамон ба шумо ба меҳр ҳаст. меҳр аст. То есть ҳамона шумо карда худатона хушҳол ҳис мекунед нисбати ҳамон кор. дуюм, ҳамон кор шумо ба осон аст нисбати дигар корҳо. ҳамон кора шумо осон кардан мегиред. Не ки баъзе одам мебинед, ин қин, ту чӣ хел ин кора кардӣ? То есть дар назари дигарҳо қин метобад, шумо ба осон метобад. баъзе кор ҳаст ки дигарҳо ба осон аст, шумо ба қин метобад. барои ҳамон яке аз нишондодое ки ҳамон истеъдоди шумо худованд ҳамин соҳа ба додагӣ аст, ин ҳамон кор шумо ба осон ба даст мебиёрад. мана нигоҳ кунед, баъзе одамо аз ҳамин гӯем чӣ гӯем публични виступления, аз ҳамин саҳнава баромад кардан метарсад. аман ба худо ҳамина додагӣ осон мешавад. ё ки мана баъзе одам бинед, лётчик будан ба метарсад, ё ки духтур будан ба хирург будан ба метарсад. а баъзе одам ҳамон ба худованд истеъдод додагӣ, фикронаш ҳамон ба додагӣ мекунад. диққат кардед? барои ҳамон агар ки якум меҳр бошад, ё ки додаратон, ё ки хешатон, ё ки бародар, то есть нисбати
вақт агар ки ҳувай одам мошинфурӯшӣ карда бошдум манам мошинфурӯшӣ кунам мешам. То есть дигарро копировать дигар мечаспанд. бо баринеш мебурам бо як кори дигар меқапанд. бо вай абараш мебурам бо як кори дигар меқапанд. ҳамин хел ҳар кора мешан. баъд ягон ти ҳамин короба мутахассис шудан наметавонад.